президенти туркманистон қурбонгули берди муҳаммадов аз раисони вилоятҳо талаб намудааст ки мустақилона ҷустуҷӯи имкониятҳои пардохти музди меҳнати кормандони муассисаҳои буҷетӣ шаванд таклиф карда шуд ки сарфаи маблағ тавассути ихтисор намудани коркунони муассисаҳои давлатӣ ва пур кардани буҷа бо ҷарима бастани шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ дар ҳама ҳолат гузаронида шавад хабар медиҳад ахбори туркманистон ҳамин тавр сардорони полис ба зердастони худ амр намуданд ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҷашну маросимҳо навбатдорӣ кунанд то шахсонро дар ҳолати мастӣ қарорёфтаро дастгир кунанд онҳоро дар ҷои дастгиршуда ҷарима бастанд ё нигоҳ доштан то ондаме ки хешу табори онҳо омада ҷаримаро адо намуданд ва маблағи зиёдатӣ агар вақти пардохти ҷарима тӯл мекашад биситонанд кормандони хадамоти андоз фонди нафақадиҳӣ хадамотҳои зидди сӯхтор ва санитарӣ ба хадамотҳои давлатӣ ва шахсӣ барои ошкор намудани камбудиҳо ва бастани ҷарима равона карда шуданд аз ҷиҳати дигар туркманбошии нав қурбонгули бердимуҳаммадов маблағҳои буҷавиро сарфакорӣ намекунад баръакс исрофкориро идома дода истодааст ҳамин тавр бо қарори ӯ барои гузаронидани бозиҳои осиёӣ азиади 20170 як шаҳраки калон сохта шуд барои сохтмони объектҳои варзишӣ аз буҷаи давлат садҳо миллион доллар ҷудо карда шуд ғайр аз ин пас аз анҷом ёфтани олимпиада барои нигоҳ доштани объектҳои зерин аз буҷаи давлат маблағҳои калон сарф карда мешавад